аз садамаи бахши чоруми нергои барқи атомии Чернобил 37 сол сипарӣ шуд. Дар форуми иқтисодии сармоягузории барномаи рушди ташкилоти ҷамъиятии иттифоқи маъюбони Чернобили Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, корпусҳои дипломатӣ, ташкилоти ҷамъиятӣ ва иштирокчиёни рафъи фоҷиаи нергои барқи атомии Чернобил иштирок ва суханронӣ намуданд. Шодихон Ҷамшед, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт ки аз фаъолияти ташкилоти ҷамъиятии иттифоқи маъюбони Чернобили Ҷумҳурии Тоҷикистон 33 сол пур шуд. Дар ташкилоти мазкур имрӯз 1405 нафар иштирокчиёни рафъи фоҷиаи нергои барқи атомии Чернобил ба қайд гирифта шуданд ки баъди талошҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароити мусоид барои ҳифзи иҷтимоии иштирокдорони бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил фароҳам оварда шуд. Тасмим гирифтем ки як барномае таъсистем, барномаи рушди ташкилоти маъюбони Чернобили Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил дем ки бештар ҳама соҳибкорон, умуман шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дигар табақаот наздиктар ба ҳамин табақаи осебпазир шиносоӣ пайдо кунанд. барои бартарафсозии оқибатҳои садамаи нергои барқи атомии Чернобил аз Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 6000 нафар намояндагони касбу кори гуногун сафарбар шуда буданд. Ҳамчунин наздик ба 1000 нафар сарбозоне ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи артиши собиқ Иттиҳоди шӯравӣ хизмати ҳарбии дусоларо иҷро мекарданд, барои бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил фиристода шуданд. Бояд гуфт ки бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил аз рӯзи сар задани он, яъне 26 апрели соли 1986 то моҳи декабри соли 1990 идома ёфт. ҳар як ташкилотҳое ки ҳастанд бояд роҳҳое ёбанд ки инчун имкониятҳои худро истифода кунанд ва ё метавонанд, чунки тамоми қонунгузории Тоҷикистон имконият медиҳад ки онҳо ба баъзи имтиёзҳо ҳам қонун пешниҳод мекунанд, баъзи корхонаҳо созанд, ҳамроҳӣ кунанд, баъзи хизматрасониҳо кунанд, яъне ки як қисмати маблағҳои зарури худро худашон пайдо кунанд. бо дастгирии албатта соҳибкорони ватанӣ, ҳатто мешавад ки баъзи ташкилотҳои байналмилалӣ ки дар Тоҷикистон ҳастанд, аз онҳо истифода кунад ва маҳз имрӯза чорабинӣ маҳз ба ҳамин чиз бахшида шудааст. ёдрас мешавем ки соли 2023 барномаи рушди ташкилоти ҷамъиятии иттифоқи маъюбони Чернобил таҳия ва қабул гардид ва мақсади барнома тақвияти фаъолияти ташкилотро дар бар мегирад.